قصه عشقی دو عاشقای نه یا جدا نشدن یا هویلم یک جان 7 سال میشه برای رسول و ستاره برای رسول و ستاره даврае одноклассник 2014 сол ма ёфтам вақти хидмаёки дӯст маусол духтараке қатим шинос шид ба номи ситора ӯ чено просто дӯст буд ба дилм шид сипора суҳбатҳои беохир оне ма ошиқ будам ӯ надоштак парво мане ки мазиқ будам барои ки ма ошиқам дуруну пури рашка смс-а дер ҷавоб мета сарам пури хашма сабора гуфтам ошиқтам ӯ мегуфт не мо дӯстем мегуфтам ки мавата монанди нохуну пӯстем не ки ӯ мезад задни намекард боваре дихта ошиқам нагӯ аргаб дилам дард дора байни мавати рӯзу моҳ не 3 сол мерава расулат гандами 2017 медрава се баҳори зеби ишқама дидам рӯтане буйгули се баҳора дидам тира бӯи муҳтане мана дидам сурата чашмои хилморита қошо сиёҳи борикта мӯҳои мурмурита ошиқи муомилатам барои ки инсони хуби боварам накнима сарат наметама ба зудӣ баъди 3 сол яке суратам рои капах форид гуфтам ситора меарзи дай ба иқа интизори яке ӯ сурат пурсид дилам талха каф меша яке мадхулуш нашам ай ҳаёташ даф мешам хулоса ҳама чи теншид не ки дилаш тарс дора нағзидани мада ӯ оилам самнени дора мақсад мондам ба хидма ӯ бояд ошиқ шава чақчақҳомон боварӣ қатӣ аддушӣ шава ба орзумам расидам дар суҳбат имрӯзу шавам як орзуи дига дорам гар алло розӣ шава ай ситора як фарзанд мехом ба номи умарҷон ки ма ай кор биём буда ва гуфта дадаҷон ба орзумам расидам дар суҳбат